Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯзи видео мо сатракҳои новинка, духтарон. Мо дар шаҳр Новосибирск, Хилокский рынок 3Б қарор дорем. Ман инҷа территорияи дукони мо, духтаро. Дар ин выход овардем новинкаҳои беҳад фасонаки хушрӯ, жемчугдор, манжетдор. Ё калони хушрӯ 650 рубли, жемчугошам же кнопка задагӣ, духтаро. Миқа манжетакашай. Бо таги қуртуқаш то поинашам хе жемчугча, жемчугош ҳамаш қати кнопочный задагӣ. Иҳо намепарад, яъне намеғалтад. Аз сабаби кнопка ки мустаҳкам задагӣ, духтаро. Расцветкое ки рӯи экран бинед, наличии ҳаст, духтаро. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи Почти Россия равон карда мешавад. Доставка пули 1 кило бор 400 рубл. Дигар шаҳрҳое ки дур ҳастиянд, ҳама шаҳр доставка шаҳр хел, яъне районаш зависит. Ҳама шаҳр ба як хел пул намегирад, барое ки дуру наздик. Масалан, шумоям якҷоба билет гиред, Москва дига нарх, Хабаровск дига нарх, Санкт Петербург дига нарх. Ана хел почтаам ҳамин сабаби роҳаш доставка пулӣ мегирад, духтаро. Якта гиридам, ҳамин нарха почта мегирад. Масалан, 1 кило гиридам, ҳамин пула мегирад, пули 1 килоя. Сабабаш намедонам. Хай, почта почти давлатӣ, ё мо вай почта бе чӣ гуфта наметавонем. Якта гиридам, ҳамин пула мегирад, 1 кило гиридам, яъне ҳамин пула мегирад. Почта почти давлатӣ. Нигоҳ кунед, жемчуг дорукоя, се расцветкашай: хамелеоновишай, сиёшай, ҳамту сиёшай, яъне ҳамту сафед нигинашай. Анамиқа расцветкашай. Инаш бо дига намуд расцветкаш, полный, яъне нигин, хамелеон нигинакош. Нигоҳ кунед, расцветкое ки рӯи экран бинед, наличии ҳаст. Аҷоибот фасон мекунанд амиҳо. Последний новинкаҳо, духтароҳо, калон калони хушрӯ. Ҳама шаҳр ба доставкаҳомо ҳаст. То охири видео нигоҳ кунед, ҳама чие ки шумо ба лозим: шапочка, зажим, яъне сатракҳои калон, майда, нигин, бенигиндор, ҳамаша иншоаллоҳ ҳамин видеои мо меёбед. Инаш манжеташ сахафс не, духтаро, ана пешкаш худаш маълум. Ҳамаш барои шумо фаҳмо видео. Ҳамаша ман хушрӯ фаҳмо барои шумо видео кардам, ки донед, ки чӣ хел намуд сохт духташ, духтаро, расцветкаҳош ҳамаш анами чӣ хел живой видео даҳай. Анами хел апешам, анами хел чиз, духтаро. Анами расцветкаошо нигоҳ кунед. Ҳамин видеои мо скриншот кунед, яъне скриншот кунед ё отметка монед рӯяшба, баъд ватсаби мо равон кунед. Рӯи экранба ватсаба нависидагӣ, болои экрананда номери ватсап, нархаш поёни экрананда, духтаро, тайёр барои шумо. Отметка монед албатта, барое ки ман донам, ки шумо ба кадом цвет маъқул, духтаро. Ҳамаш ҳамин живой видео. Мо дуюм боро шумо ба видео гирифта ё ки сурат пафта наметавонем, барое ки ман иҳоя, бовар кунед, 2 рӯз, 3 рӯз видео мегирам, ки мехоҳем барои шумо живой видео бинед. Ё ҳар якша кашол кунам, ту гузаронда намемонам, ки нофаҳмо шавад, духтаро. Ҳамаш барои шумо фаҳмо: цветош, мана размерош, вақту намуду сохтош. Барои ҳамин фақат шумо ман ба скриншот кунед, партоед. Анами видеоҳо бо хушрӯ аҳамият дед. Ман хушрӯ внимательно видео гирифтагӣ, бо а дуртар гирифтагӣ, а пештар гирифтагӣ, нигиноша, сохташа, намудаша, материалоша, ҳамаша ман 100% ҳамин видеонда аллакай гуфта гузаштагӣ, шумо ба нишон додагӣ. Пеш калсо дор, материалша нигоҳ кунед, хеб бе калсош снимать карда мешавад. Расцветкое ки рӯи экран бинед, наличии аст. Иҳо нигинош бо аҷоибот фасон, одамзеб. Ё пештош калони хушрӯяш китфакотоно мегирад, пешакош хушрӯ. Расцветкаҳош рӯи экрананда, духтаро. Шапочкаҳо охири видеонда, шапочка, яъне хел гирифтан хоҳед, шапочкаҳо ҳаст, духтаро, под хиҷаб, яъне нигинаш полный гирди сараш, духтаро. Мана пушташ се кунҷа. Барои ҳамин, духтаро, фақат шумо тамошо кунед, хушрӯ аҳамият дид, расцветкаба скриншот кунед, партоед номерои ватсаби мо ба, духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад тариқи Почти Россия, духтаро. Тамоми шаҳри Россия, ҷои шаҳри Россиян бошед, доставка ҳаст, духтаро. Ҳозир менависанд, кадом шаҳр ба, фалон шаҳр ба доставка, ин шаҳр ба. Тамоми шаҳре ки шаҳри Россия ҳаст, духтаро. Шумо деревнинда бошиду бучаки деревни деревни бошида, вай деревнинда почта шай, барое ки почта почтаи давлатӣ, духтаро. Барои ҳамин метавонед. Ба ҳузур доставка карангирид, яъне доставка заказ карангирид через почта. Мо отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия. Аллакай дар бораи доставка гуфта гузаштам, нархаш гуфта гузаштам. Аку аҳамияти румолакоба, сатракоба, яъне ман дар бораи сатрако гуфта мегузарам. Хушро аҳамияти шумо ба ҳамин чи маъқулан, хай нигоҳ кунед, ки ман дар бораи ҳамин сатрако чизе гуфта мегузарам. Калон майдагиша ман пурра ҳамаша мефаҳмонам видео, ки чтобы дониста чизтон харид, яъне фаҳмид, ки ин чӣ хел чиз. Расцветкаша дидид, инаш аввала ба дида бо калонтар, духтаро. Ҳозир сернигин ба дида инаш бо калонтар, манжеташ ғафз, духтаро. Нигинаш камтару, лекин ба дараҷаш калонин. Аллакай занҳо ки гирифта надокон, калони хушро, китфошон, пешои гуруд, пуштошон, яъне тахта пушто ҳамҷои хушро маҳкам кард. Буз балаба калон, ба дараҷаш калон румолакои инҳо. Материалаш, бовар кунед, дастатон қапид, роҳат мекунад. Як намуд мулоими аҷоибот материалҳои инҳо. Калониша бинед, пуштиша чӣ қадр дарози хушро. Расцветкое ки рӯи экран бинед, духтаро, наличии ҳаст, яъне барои фурӯш аст. Дарозиша нигоҳ кунед, 60 соит, қариб 68, 70 ба мерад. Манжет пешаш, манжети ғафз, духтаро, ягонашон шапочкаш нест, не, ҳамаш худаш маълум, духтаро, шапочкаш нест. Инҳо манжет дор. Шапочка лозим бошад, ҳамин то охири видео бинед, шапочкаҳо ҳай, гипсай, шапочкаҳои новинкаҳои хушро, качестви нағз овардем, духтаро, барои шумо. Видео нигоҳ кунед, қариб 40 минут, 37 минут. Чӣ ки новинка овардем, ҳамин видео ба ман съёмка кардам, ки як сара кадом намудош маъқул бошад, ҳар як моделако лозим бошад, маъқул карда гирид. Ҳар як чи ҷудо ҷудо видео намекунам. Ман видео ки мекунам, ки як сара мекунам, ки чӣ ки лозим шумо я барои выбор карда партои, духтаро. Аҳамияти расцветкаҳош ба зелёный, мана чӣ хел хушрӯ цветош, хушрӯ, беҳад цветои хушрӯи баҳор пӯшад. Калониш ба гап не, духтаро. Нигинакош мана кам камак нигини сер нигин, аввала сер нигин буд, ин сер нигин не, духтаро. Мана расцветка, яъне размераш, пушта бинед, чӣ хел хушрӯ мегирад. Калсашо поинтар бикунед, бо грудои хушро маҳкам мекунад, духтаро. Инҳош 700 рубли аст. Бигин, инҳо калон, нархаш камтар қимат гирифтем, 700 рубли, духтаро. Отправки ма аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почти Россия равон карда мешавад. Анамин сохту намуду духтар. Шояд калсашо гита, мана пушт ба мебандед, духтаро, агара бастиам мегиред. Анамин намудаш, духтаро. Шарфако таги қуртқаш духтаги, материалаш хебе. Расцветка ки рӯи экран бинед, наличии ҳаст, духтаро. Нигинош хамелеон, нигинош 100% оригинал, духтаро, Сваровски материал. Асараш асарто меғалтед, ги материалако нехомихе чихе поште тамихе асарто мекашид. Каде қуртқаш духтаги калон, дарозиша нигоҳ кунед, чихе калон, як бараш дароз, як тарафаш кӯта. Шуро гирди сартон тоб метиҳед ё гирди гардантон ба тоб метиҳед. Материалаш беҳад материали нағз, духтаро. Расцветкое ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст. Полно гирди саратон, яъне баргак, ду баргача. Нигиниша ҷилош бинед. Ман обычный видео мегирам, духтаро, обычный съёмка мекунам. Ягон ҷош ба свечаҳои липи липи намедарорем, например, масалан, ранг наметем, хел фон намекунем. Обычный ман камерка видео мегирам, барое ки цветош барои шумо маълум шавад. Нӯҳ намуд, яъне расцветкаша. Отметка монед, цветош ба 800 рубли, духтаро. Барои ид марҳамат кунед, духтаро. Сатракҳои новинка барои шумо, либосакҳои новинка овардем. Ина либоскҳои дина партофтем, либосакҳои новинка овардем. Бисёри модело, хай, инҳо камераҳои фасони хушрӯ ки камера мекунанд. Барои ҳамин ман обычный камера ки мекунам, ки цвето шумо маълум шавад. Шояд ваҳо камераҳои фасон ки мекунанд, мумкин цветош яркий, хушрӯ, хушрӯи вай товад барои шумо, масалан, хушрӯи ба дараҷаш товад. Лекин ман живой видео мекунам, ки ҳақиқата бинед. Шояд мумкин ваянда камтар дига хел нишон диҳад, яъне живой видеонда мумкин дига хел нишон диҳад, барое ки ваҳо специально модело мепошад, специально модело ки барои ҳамин суратгирӣ ваҳо ё либосое ки мепошад, специально мо модело мебошад, ки чтобы Хай ку чӣ гӯям, ҳама чизиша реклама мекунад. Барои ҳамин ман основной живой видео мекунам, ки чтобы бинед, ки тани одам бам чӣ хел мешавад. Обычный одам ё масалан апеш бинед, ки материал чӣ хел сохту намудаш, ҳамун духтагие ки моделкое ки сурат партофт, ки чӣ хел менамод. Барои ҳамин ман ҳаракат кунам, ки барои шумо бисёртар живой видео кунам, ки шумо бинед. Ҳамин расцветкае ки бинед, наличии ҳаст. Инҳо шарфҳои Дубай, таги қуртуқаш духтагиҳоям, калони хушрӯ, гулакош ахудаш калони фасони хушрӯ. Расцветкаош ба аҳамияти скриншот кунед, партоед. Баъзеҳо скриншот мепартонд, рекламаҳошонанда кабуд метовад сурато ё ки зард фони телефонашона, шояд ҳамин хел вай бимондагӣ. Лекин обычный ҳамин вай ки бинед, кард ҳамаш расцветкое ки рӯи экран мебинед, ҳамин расцветка чётко тирми чӣ хел цвета, ҳамин хел цвет. Инҳош бо материалаш аҷоибот, як намуд бамбук боин. Нигинош Сваровски хушрӯ, расцветкаҳое ки рӯи экран бинед, наличии аст. Полный кала, яъне аин паратон то ин пари калвайтоно гӯштоно полный нигин дарозаки хушрӯ пиштош. Расцветкаҳоша нигоҳ кунед рӯи экран, рангиҳо расцветка, духтаро. Мана дуюм партияш расцветкачош, ҳамаш сочный расцветка барои баҳор пӯшак, барои нигоҳ кунед, чӣ хушрӯ, хеле цветои кушод, дилатон кушод мешавад, цветои хушрӯ, духтаро. Расцветкаош ба аҳамияти скриншот кунед, партоед, отправки ма аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шояд. Марҳамат, идба аллакай харидорӣ кунед, идбам кам монд, шаҳрҳои дур бам шояд доставкаҳошон баъзеҳо ба ҷоба гуфти худошон 15 рӯз бамерад, 12 рӯз бамерад, 10 рӯз бамерад. Мана заказотонро партоед, ҳамин рӯз партоед, ман оформить кунӣ сар мекунам. Вақте ки распродажа кардем, духтаро, беҳад смс хеле бисёр буд. Ман видеоно гуфта гузаштадам, ки бори мо бисёр не, аз сабаби ки якта дута мемонанд, ман распродажа мекунам. Ман ҳама вақт монанди распродажа май медонед, а нархи худашам арзон ба медиҳам. Ё ки либосомам бинед, бисёр распродажа мекунам, ами якта дута монад. Ман именно крупный бор не, якта дута монад. Ё ки мо распродажа кунем, полный магазинамои распродажа намекунем, духтаро. Чизе ки мондагӣ якта дута, ҳамон чизҳои мо распродажа мекунем. Баъзеҳо биён як ҳафта гузаштагӣ ё то ҳозирам мебиён, куртаҳое дидем, распродажа буд. Ман мегӯям, хай адо шуд, гӯям инҳо чӣ? Охай мо магазин полный распродажа намекунем ку, чизҳое ки мемонанд, мо якта дута мемонанд, мо чизҳои распродажа мекунем. Сатроям ҳамин буд, духтаро, сатро бисёр набуд, якта дута мондагӣ, баъзиш баъзиш сета цвет, масалан якта як хел цвет се штук мондагӣ. Ана хел чизҳое мо распродажа мекунем, барое ки борои нав нав қабул мекунем. Агар монад, ба шарте ки ҳама вақт нестоям, агар монад, ба шарте ки распродажа мекунем нархҳои арзон ба. Ҳамин сифа распродажа беҳад, бовар кунед, смс бисёр шуд. Хай баъзе занакое ки ҳастин, ҳақорат шапам карданд таги комментария ба малакай буромадан, анамғай видеоманда либосбам буромадан. Баъзе занакое ки ҳастиян, ки хай моҳи рамазонам намгӯяд, даҳнаш ба чие ки биёд гап мезанад. Хай ку инҳо ҳамаша худованд ба месупорам, лекин хай ман як сари худам тоқа, масалан ман ҳамоққа одам ки саволҷавоб мекунам, ҳамоққа одам. Барои ҳамин вақте ки распродажа партофтам, бисёр одам шуд, магазин бисёр одам шуд. Хай чӣ хел гӯям, вай одамо ки савол ҷавоб, одамо ба чизош ёфта додам, баъзе смсҳо бисёраш ба ҷавоб надодам, ё ки бисёр смсам даже кушодам ба муспед накардам. Якта смсам кушои то вай ба ҷавоб додам, болош ба 10-та 20-та смс биёд, ҳама одами нависига гум мекунӣ. Барои ҳамин одамое ки гирифтан, ошашон шавад. Баъзеҳо гуфтанд, дурӯға карӣ, вай дурӯғ буд распродажа. Охай манам девона неку, дурӯға распродажа гуфта вақти худама сарф кара. Одамое ки мегирам, постоянно ман бор мехӯрам, медонанд, духтаро. Барои ҳамин хай ку гирифтагиҳо, хай чӣ хел гӯям, одамое ки гирифтан, крупный крупный гирифтан, 15 000 бам гирифтан, 10 000 бам гирифтан, фурӯш бам гирифтан, духтаро. Барои ҳамин хай ку ҳамин буд қиссаи распродажа. Бовар кунед, распродажа кунед, ман баъзе вақт метарсам, ки ахираш тамом ҳақорат шаб мешаду, ки чӣ хел форат гап мезанаду. Хай ку инам хай насиб. Новинкаҳои тамошо кунед, духтаро. Ина сиёш тамом шудагӣ, сиёи нигинаш, сафедаш тамом шудагӣ, духтаро. Якта худам поштагима масалам гирифтан духтаро. Нами расцветка. Нами расцветкаш тамом духтаро сиёҳи нигинаш сафедаш тамом, лекин бо новинки хушрӯш омадагӣ. Ҳамин видеонда ҳай. Ҳаминаша худам поштагӣ будам ва видеонда нишон дод будам. Як духтар илтимос кард, бовар кунед, дастарам гирифтан ҳамина ки хай шумоам як хоҳари худам бо ин ҳичи ман вай намекунам. Ман гуфтам ина ман як ҳафта изофа поштам, майла шудам ин сиёҳе ки поштагӣ будам. Бовар кунед гирифтан, дига хай наёфтам. Ана ми расцветкаҳо ҳаст. Якташ инаш сафед аввалаш кремовый, сеюмангиш сафед, саб сафед. Расцветка ки рӯи экран бинед наличие аст. Беҳад одамзеб. Хай нигинош фасони хушрӯ, ҷилоҳош беҳад назнаш тагаш розовича духтаро, сурх. Сери баланд паст. Хай ми расцветка ки рӯи экранам бинед наличие аст. 650 рубли. Инсаф гуфтам сиёҳшо боз заказ кунам, именно сиёҳшо. Бовар кунед, чизе ки мегирем як бор меёвем, як бор чизе меёвем моя, як бор мехарем. Дуюм бор ҳамон чи мо ба даркор мековам, намеёвам. Намедонам сабабаш чӣ. Ман бо хай нигинашо омад, ман фақат ду хел амин веш ёфтам, цветш ёфтам, сафед сиёҳшо гирифтам. Аллакай сиёҳшам ба шумур монд. 15 изофа сиёҳшом ки буд духтаро. Ҳамираз духтарое ки гирифтан адокон гирифтан, чандта гирифтан, чорта, панҷта ҳамираз адокон гирифтан. Лекин худумам сразу поштам ҳамин сиёҳшо, бовар кунед, аҷоибот хушрӯа. Калонака ки нағз майда не, калонака ки нағз, нигинош, ҷилош хушрӯа. 700 рублиҳо. Бо ин намудако овардем, калон калони хушрӯа. Нигинаш хай бисёрам не. Ана ми видеоно нигоҳ кунед, нигинош ба аҳамияти духтаро. Бисёро нигин бисёро нағз бинанд, бисёро нигин кама нағз бинанд. Хай ин нигин бисёртаро паплинако ки ин баҳор ба бовар кунед аҷоибот хушрӯ мекунад. Барои ҳамин ман ҳар як намудашо овардам ки бинед ки чӣ хел расцветкаҳош, намудош, сохтош, духташ. Барои ҳамин вақте ки духтаро чиз мегиред, чизе ки маъқул шуд, метавонед харидорӣ кунед, бовар кунед, дуюм бор ҳамон чиза намеёвед. Лично худам ҳам хел. Як бор ман чиза хушрӯ фурӯхтам, ё ҳамон чиза ман ба бо даркор, ман дуюм бор ҳамон чиза намеёвам. Аҷош намеёвам. Ё ки меёвам таби дилам не, ё ки меёвам нигинош аллакай ё маъқул не. Барои ҳамин ҳамин як бор чиз буромад, маъқул шуд, ҳамона гирифтан даркор ки дуюм бор ҳамон чиза на танҳо шумо, одами масалан фурӯшандаям ёфта наметавонад. Хай ман ҳам хел намедонам дигаро, ине ки ман ёфта наметавонам бисёре ҳамон чизе ки якум бор гирифтагӣ ман дуюм бор ёфта наметавонам. Размерош калониҳои духтаро. Инҳошам беҳад нағзакар, нигинакош. Хай нигоҳ каред видеои бинед. Ҳамин 1 минут то 37 минута ҳамаш сатр. Намуд намудаш ки нигинош кам, бисёр. Ҳама намуду сохту духташ ай духтаро. Инам пурра нигин як параш, не айн параш, вай параш, мехоҳед чӣ хел нигин як параш. Пуштош ки як хел нигин духтаро. Отметка монед, нархош рӯи экрананда, номеро рӯи экрананда духтаро. Ҳамин номеро ма сохранить кунед, плюс ҳафт ки ватсапи ман мебурад. Чизе ки маъқул кунед, скриншот кунед, ватсапама нависед. Отправка мекунем через почта. Чизтонро выбор кардед, полный мепартоед, ман ҳисоб мекунам чанд сом мешавад. Плюс доставка, доставкаша ман ба оплатить мекунед. Барое ки ман онлайн регистрация мекунам, яъне сразу оформить мекунам. Телефонам қатӣ мо почта скачать карда оформить мекунем, штрих-кодашо буроварда, номерашо нависта, баъд почта ба месупорем. Барое ки мо почта ба бисёр бор мебарем, почта ба почта мегӯяд ки оформить карда, як бор оплатить карда, тайёр карда биё ки чтобы моям қабул кунем, мо осон шавад. Барои ҳамин ман як бор оформить карда, тайёр карда, штрих-кодашо нависта, баъд почта ба месупорам бора. Барои шумо беҳад хуб мешавад, бовар кунед. Айсо ман оплатить кунам, барои шумо ба дараҷаш осон мешавад. Барое ки мери штрих-кода нишон медиҳед, бортон получать мекунед. Агар худатон ӯзтон пул дода боротонро гиред, 400, 450 ба намерад, 700, 800 мешавад. Балакай духтарое ки аз дигар ҷо бор гирифтагӣ медонанд ина, 100% медонанд. Барои ҳамин ман онлайн регистрация мекунам, сразу оформить мекунам, яъне ё пахтагин первый сорташ духтаро. Аяҳомо ҳаст 550. Расцветка ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст духтаро. Отправки ман аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почта Россия равон кунем мешавад. Инам одам зебаки хушрӯ, пушташ дароз. Расцветка ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст духтаро. Коричневый баландаш нест, сразу гӯям. Дигар расцветкош ҳаст, духтаро. Барои ки ман бо получать кардам, видео накардаму, видео ки буд телефонам ба ман, яъне мондам. Ами расцветко ҳамаш ҳаст, духтаро. Айн цветакош ҳаст. Агар ҳамин маъқул бошад, ягон намуда скриншот мекунед. Рӯшба отметка мемонед, отправка мекунед номерои ватсап ман ба, сурата мепартоед ватсапи ман ба, ман бошад сразу менависам ҳаст, не. Набошад, духтаро, ман сразу нест менависам. Ҷошба шояд дига цвет маъқул мекунед, набошад сразу нест менависам, ё ки подряд ҳаст, ҳаст, ҳаст гуфта ҷои дига ба дигар не, духтаро. Агар набошад, ман сразу мегӯям ки нест ҳамин цвет ки шумо выбор кардед, нест, шояд ҷошба дига монаме ё ки дигаш дар корме, ё ки дигаша выбор кунед, мегӯям сразу. Барои ҳамин цвети маъқулатон ба отметка монед, ки чтобы донед ки шумо ҳамин цвет, ман донам ки шумо ба ҳамин цвет дар кор, духтаро. Бо мана ҳем помбалх буйномо овардем, духтаро, расцветкош ҳашт намуд расцветкаше ё ҳашт ё ҳафт намуд расцветкаше помбалхиви Дубай материалаш дора 500 рубли. Ҳамин чихел нархи распродажный буд, ҳамин обратно бо мондан барои шумо. Лекин инҳо 650 рубли буд, 500. Инҳо калон китфотон ки пешои баратон хушро мегирад. Пешаш манжетдор, инҳош беманжет. Расцветка ки рӯи экран бинед, ҳамин расцветка ҳашт намуд расцветкаш ҳозираш ба ҳаст. Уже аллакай бежевый, коричневыйҳош буд, набуд аз ҷошанда. Ҳамин ҳашт намуд расцветкаша ёфтам, духтаро, барои шумо гирифтам. Лекин пеш буд бежевыйшам буд, молочныйшам буд. Барои ҳамин ҳозираш ба ҳамин расцветкае ки ҳаст рӯи экрананда, ҳамин ҳаст наличии ба, духтаро. Бо ҳаст айн се звёздомо, духтаро, расцветкае ки ҳаст наличии ба видео кунам барои шумо. Сета сета звёзда шай, духтаро, 500 рубли. Бо хай мо занако вай зажим қати сатр мебандем. Ин ҳамин сета звёзда полный як бари рӯтон хушро мебиёд. Сеюмаш мо боли зажим мебиёд. Аҷоибот хушро. Инаш ду звёзда, духтаро, калонтар звёздаш. Хай ку бор получать кардем, ҳамаи се чор намуд ду звёздашам биромад, хай се звёздашам биромад. Ҳамин расцветка ки менед наличии ҳаст, духтаро. Инаш бо айн намуд моҳу ситора, фақат сафед сиёҳш мондагӣ, инаш мана сафед сиёҳ. Сиёҳш ду звёзда, сафедаш се звёзда. 500 рубли, духтаро, расцветка ки рӯи экран бинед наличии ҳаст. Бо дилак доракоҳай пурсидагӣ буданд, духтаро, сиёҳш нест. Сразу гӯям, цвети сиёҳш аллакай тамом шуд, сиёҳш нест, дигар расцветкош ҳаст. Дигар расцветкоша именно сиёҳш не, духтаро. Ручной работа инҳо, ҳамин пистоноша ҳамаша дастакӣ духтагӣ, духтаро. Ручной работа 500 рубли материалаш пахтагини нағз, духтаро. Одам зеб инҳо сатракоям. Ё сахт калоне балаквали ҳо, балаквали медонед ки сатри короткийча. Дарнои куртатон андохтон бошед ё ки масалан инҳо сахт калоне пешои баратонро намегирад. Гардан полный ҳамин то пеши грудатон, дарнои курта андохтон бошед. Анхел сатрако инҳо, инҳо сатраи калони калон не. Расцветкаҳое ки рӯи экран бинед, абиғарзи сиёҳ дигар расцветкаҳош ҳаст. Хай отметка кунед, партоед, ман мебинам, бо будагиша барои шумо мегӯям ҳай нест сразу. Бисёртар ман шабанда телефон ба ҷавоб намедиҳам, духтаро, смсҳои намукушом бисёриша. Барои он ки ман аллакай хонанда, духтаро, вақте ки чиз мепурсид, ман вай ҷавоб дода наметавонам. Ман чизе ки савдо мекунам, то чишмам ки набинам, ман ҳаст гуфта наметавонам, духтаро. Ман аллакай ҳамин бисёриҳо фарқ кардиянд, ҳаст гуфта наметавонам. Барои ҳамин ман основной рӯзанда ҳамин вақте ки ориманда магазинанда дастам холӣ бошад, ман сразу ҷавоб медиҳам ҳаст нест ё ки сразу боротно ҷамъ мекунам. Агар хонанда смс ба ҷавоб диҳам, ҳамун чашмао ғалтидагӣ бошад, худам бо уверен бошам, мегӯям ки ҳаст. Агар ё ки фурӯхтагӣ бо шумо ҳамуна ҳаст гуфта фурӯхтагӣ бо шумо равам, ҳамон чиз набошад, ман обязательно ҳамон одамро мебурам, мегӯям апа ҳаст гуфтам набудааст ё ки ин цветаш будааст ё ин цветаш будааст гуфта, баъд борашро равон мекунам. Борашоне ки ягон ки цветош яъне писанд биёд ё ки набошад, мегӯям апа ин цветаш набудааст, дигарош будааст, пӯши иниша партом ё ки ягон дига цвет мегиред ми. Барои ҳамин, духтарон, ман ҳамин вақти кориманда бошам, Дастам холӣ бошад, ман 100% ҷавоб медиҳам барои шумо. Бисёрҳо хай 2-3 шабам менависанд, 4 саҳарам, 5-ам, ҳама вақт смси ман ҳай. Круглосутка 24 соат смси ман ҳай. Кае ки 2 шаб хеста телефонам даром, смс пур, ё ки масалан саҳар хеста даромам пур. Хай, худо шукр. Барои ҳамин ман основной шаб бисёр ҷавоб намедиҳам. Вақте ки магазинам бошам, дида баъд ҷавоб медиҳам. 3XL размери калонаш духтаро, ҳама размери калонаш духтаро. Жемчуг ҳо тамом шудагӣ буд, ман ҳама расцветка ш омад. Расцветка ш беҳад бисёр калон, шуро пешош ҷимҷимош, посадка ш ба дараҷаш хушро духтаро. Хоҳед пешоша маска кунем бошед, хоҳед шапкачи икса кунем бошед, хоҳед гирдак кунем бошед. Калон, ҳама калонаш ба дараҷаш калон. Пуштатон беқинотон полный маҳками ҳоки. А грудатон як ваҷаб изофа даже поён меистад инҳо. Размери ҳама калон 650 духтаро. Ҳама калонаш 3XL размери, ҳама калон. Меқати шапочка 650 рубли духтаро. Расцветка шо бинед. Чихе бисёр. 18 намуд, 15 намуд расцветка шай. Хато накунам. 15, 16 намуд расцветка ш аст духтаро. Ҳамин расцветка ҳоем бинед. Ҳамаш аст наличии. Инҳо 3XL размераш. 18 мана 16, 18, 19 намуд расцветка духтаро барои шумо ҳамаш. Расцветка ш ҳамаш расцветка и хушрӯ. Размераш бинед чӣ калони хушрӯ, анамиқи калониш. Инаш размераш духтаро. 2XL духтаро. Вай ба дида камтар короткий, ҳам грудои маҳкам кунду, неки пушташам кӯтатар, пешашам камтар кӯтатар. Бисёриҳо хай занакои харобтараян гуфтан камтар короткий тарша биёред, ки чтобы моба слишком дарозаш баъд дарозӣ мекунад. Пешаш 45-50 сантиметр неша. Ваяш қариб 70-75 сантиметр. Инҳо ами расцветка ҳош рӯи экран анги духтаро. 12 намуд, яъне расцветка ш аст. Анамин расцветка ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст. Ина 600 рубли, размераш 2XL. Аввалаш 3 буд, инҳош 2XL духтаро. Хоҳед пеши гирдакрам бошед, хоҳед иксакрам бошед шапкаша. Хоҳед пеши маскакрам бошед, беҳад удобный инҳо духтаро. Ин сатрое ки моддаям намерад, афрӯшам намерад, барое ки сатри ҳама вақт одамзеб постоянный занакои мо ба ҳамин сатр дар кор. Анами размери душ духтаро, анами размер. Инам бинед грудои маҳкам мекунад. Ваяш бо дароз будем бидида. Шарфакҳои турецкий духтаро. Расцветка ҳош, анами расцветка ки бинед наличии аз 500 рубли. Шарфакҳои хебе калони хушрӯ, як параш ба мин кашка навистагӣ тамом. Дига гонҷиша на нигиниша ҳечиш не, просто як параки вайшанда, барашанда, михел нигина кашай духтаро. Дига ҷош обычный шарф. Анами расцветка ки бинед наличие, скриншот кунед, отметка монед. Инҳо шарф. Ма даҳ борҳо видео кардаги ки чӣ хел шарф духтаро. Инаш гулдора ки материалаш михел мулоиме ки аҷоибот духтаро. Расцветка ки бинед наличие аст. Инҳо 700 рубли, ҳамаш турецкий инҳо. Неки инҳо асар намеғалтидааст. Як намуд именно якум бор получать кардам, неки бовар кунед дастно қапид мулоим ки приятный мулоимак. Нигоҳ кунед чӣ хел камтар ҷинҷак материалаш. Шу некин бовар кунед як намуд хушрӯ будааст. Ами гулчамайдачаҳои ман беҳад чизи гулмайдаи нағз менам. Барое ки одамзеб паплинакокиям духтаро. Нигоҳ кунед гулаш майдача чӣ хел нағз кардам. Хеле калониш анимхел духтаро. Расцветка е ки дидед, анамҳо наличии ҳаст духтаро. Отправки аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Шарфакҳо беҳад хушрӯ духтаро. Гулдорак, баҳорба беҳад нағз. Румоло духтаро, румолои фасон. Материали инҳо гирибишинам не, шолкам не, шифонам не, хел резиновый боин. Асар намеғалтад, материалаш камтар медавад. Материали гирибишин, шифонои асар меғалтаги не, материали камтар резиновый медавидаги духтаро. 750 рубли нархаш сатр кардем банеҳо, нархош қимат бисёрам фурӯшад. Ман барои шумо нархҳои дастрас мондам духтаро. Инҳо 1000, 1100 фурӯхта мешавад, лекин ман имрӯз барои шумо 750 рубли мондам. Инҳо як паре метарифи пеш боли саратон то поёнша нигин шавад. Вай параш ана нигинаш не. Барои ки ду параш нигин бошад, ин пошта намешавад духтаро. Сваровский сангош нағз, хушрӯ, мустаҳкам. Ана расцветка ки рӯи экран бинед, наличии аст. Инҳошам 750 рубли 1 метр инҳо. Аввалаш 1,10 буд, инҳо 1 метр. Яъне дарозиш. А пуштам баста мешавад, духтаро, тагаш харер, материалаш харер, бо ин хеле ҷило медиҳад, лазер нусха. Ҳам хушрӯ сатр бошӣ ба пуштбандӣ, ба келинчико, ба занакои калон, ба хайку худотон медонед ки чӣ хел худотон ба мувофиқ, духтаро, яъне сину солотон ба муддаҳотон ба чӣ хел мувофиқ ҳамна, яъне харидорӣ мекунед. Бо ман айн получать кардем. Айн получать кардем 1,20 бараш, ба дараҷаш хушрӯ нигинош инҳоям. Нигинош оригинали хушрӯ барои модаро, барои апаҳо 1100 рубли. Калониҳо, калону 1,20. Хушрӯ пуштам баста мешавад. Инҳо шифон не, гирбишин не, саранда меистодагӣ материали хеле беаралаш. Хушрӯ саранда меистад, асартон намеғалтад. Хеле чӣ хел бастид, ҳам хеле мекашид, духтаро. Сафедаш набудааст, фақат ҳамин расцветкошай. Ҳамин видеоро гуфта гузаштам ку як бор чиз меёбам, дуюм бор ҳамон чизе ки ман ба маъқул, ман чизе ҳамон ёфта наметавонам. Барои ҳамин ҳаракат мекунам ки хай мувофиқи таъби харидоро чиз биёрам. Мана калониш. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ саранда ҷилош. Вайстаф сафедош буд, духтаро, сразу гирифтан, духтарако. Барои модаро гирифтан, гуфтан барои хай ҳаҷ, барои туҳфа, барои худашон хай гирифтан. Инсаф бо мана расцветкаша бо овардем, духтаро. Ҳамқа расцветкаша, ин бисёр расцветкаш не, фақат ки сафед нест ҳозираш ба. Мана ин румолакҳо, духтаро, румолакҳое ки аҷоибот хушрӯ инҳоям. Калонику 20 000 рубле. Ина беҳад одам зеб, гулчош майдияк. Анами зардакаш дари худманда ҳай ки биёд мепурсад магазинанда ки ман аввал қафти бормади якта омадагидааст. Мепурсад ки ҳамин ромолтон нест мефурӯшба, ҳамин ромолтон нест мефурӯшба, барои ки инҳо одам зеб, одама мекушод, полни рӯши мекушод барои занакои калонам, барои ёшоям. Ин зардакаш сари худманда ҳай, лекин хушрӯ рӯятонро полни мекушод. Калонака китфотон хел гуруд ҳама ҷой маҳкам мекунад ин ромолко. Асартон намеғалтад. Шушта шута бошед. Ман анча вақт шуд, бовар кунед, шушта шута мепӯшам ҳамин ромола. Ромоли нағз буромад. Ман основной ромоли калон, шарф бисёртар мебандам. Бисёр мепурсам. Бо овардем гипсако. Гипсо ба аҳамияти, духтаро, дута сафед, якташ кремовый, якташ сап сафед. Гирдак 300 рубли. Инаш ха видео ба як хел тофтосу, накис кремовый ҳаю сап сафеда. Инаш сиё. Хай кун сари одам ба пешаш хушрӯ меистад, барои ки мо бо резинка, моҳай мӯҳо, моҳай. Ин цветаш инаш яко икса, фақат сафед сиёҳамо иксай тамом, дигареш гирдак, духтаро. Отметка монед, нависид иксагми гирдак ба. Шапочкое ки мебастагӣ, инҳо качестваш бовар кунед на. Рангош намбуруд, ҳиччи намешавад, васеи хушрӯ, шушта шута бошед. Нигоҳ кунед банди чӣ хел пешкош промои хушрӯ меистад. Инаш сап сафед, инаш кремовый, духтаро. Накиз видео бибинед, хо як хел тофтааст 250 рубле. Ҳамин расцветкашо ман барои шумо гирифтам. Фирмаш качестваш зӯр, фирми беҳтарин, духтаро. Баробари кушодам ман ба маъқул шуд. Яъне духтош аккуратный, материалош аккуратный, хушрӯ, хе таби дил. Мана инаш гипс бо ин ранги гипс, гирдак 300 рубли. Инҳо таги қуртқашки, яъне хоҳед манашка кирам бошед, хоҳед таги гултон мегиред 300 рубли. Инам ранги гипс. Качестваш нағз, духтаро, качество ба дараҷаш хушрӯ инҳоя. Инҳо гирдак, расцветка ки мебинед ҳамаш гирдак, худаш вида пешониш таин барои шумо гирдак. Инаш иксак, духтаро, икс яъне султанга мегӯяд баъзео, баъзео икса мегӯяд, баъзео крестик мегӯяд. Хай мана худотон ба маълум, духтаро. Иксакошам хеле ровненький, хушрӯ духтагӣ, фирмаш беҳад фирми нағз будааст. Бисёр мана хеле кушода, таранг кара мебандед, хоҳед халтатар кара мебандед. Баъзео гипс пошта наметавонанд, мегӯянд таги қуртқомаи меҷиқад. Ман анамиҳои гирид кард, халтатар кара мебандед, сахттар кара мебандед. Хай агар гипс бо ин форад ранги полный гипс инаму просто пушташ нест аст. Анами расцветка ки рӯи экран бинед, наличии аст, духтаро, 300 рубли. Шапочка 250 рубли. Ромолое ки авваланда дидед, сатракҳои нигиндор, бенигин, хай тагошро марҳамат кунед. Мана икса хоҳед, икса, гирдак хоҳед, гирдак. Анами расцветкаҳо тагои анами шарфҳое ку сатрое ки ҳай аввала видеонда анамиҳо ба ҳамаш ба мувофиқ, духтаро. Барои ҳамиҳо ман мувофиқ кара гирифтаам. Аниҳош гирдак. Хоҳад гирданг бошдиго, гирдак, бенигин бошдиго, бенигин, иксанг бошдиго, хай ки чӣ хел вкусаш бошад, ҳай. Ҳозираш ба тамоми шапочкаҳо мо ҳай, духтаро, ҳамаш новинка получать кардаги, ҳозираш ба яъне барои фурӯш ҳаст, духтаро. Анамин шапочкаҳое ки нигиндор, бенигин. Инаш хел пешаш мӯҳрдорак, ҳама ҳамин ҳар чизе мегӯяд, мӯҳрдорак мегӯяд, шоршорак мегӯяд, нигиндорак мегӯяд. Хай ки ба мана чӣ хел маъқул бошад, скриншот кунед, партоед, духтаро, 300 рубли инҳо. Расцветка ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст, духтаро. Бо инҷо ба ҳаст гипсои нигиндорак, яъне пешаш бисер дорак, яъне стразик дорако. 400 рубли расцветка ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст, духтаро. Таги шарф ба сатр ба пошта мешад инҳоя. Амин пешакош ҳами хел намудош. Бо овардем, духтаро, зажимҳои беҳад бисёр овардем. Зажима видео кара накариям. Зажим, яъне резинкаҳои пӯпак мегӯем хел. Баъзеҳо пӯпак мегӯяд, баъзеҳо угро мегӯяд, баъзеҳо хай шоршорак мегӯяд, резинкаҳои мӯи сар. Аҳмо овардем 250 зажимо овардем, хел мана сӯзанкаҳои мезадагӣ, булавка, амхел чизако майда чӯйдаҳо маям бисёр, духтаро. Зажимо негиз беҳад зажимои хушро омдагӣ, резинкаҳо омдагӣ, инҳо клей барои шарфҳо 300 рубли пачкаш 50 тай дарнашба. Зажимо бо хай ки ба зажим дар кор бошад, бо нависид, ман якта видеочи короткий кара телефона мемонам, сразу мепартам. Бо ин ози ду намуд инҷана, лекин 6-8 намуд зажимои фаслонӣ хушро омдагӣ. Хай калоншамай, майдатарашамай, размер қатӣ зажимо омдагӣ, духтаро, зажими бисёр бо ман мепартам суртш. Анамин буд имрӯзи видеои мо. Боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда.